Салом, Идрис, чӣ ҳол дорӣ? Омадӣ, гузар. Чӣ ба табат хира? Чӣ шуд? Напурс, дӯстам. Падар модар мегӯянд, имсол тӯй, аммо... Чӣ аммо? Ягон мушкилӣ дорӣ? Медонӣ, Парвиз, духтари солиҳа намондааст, ки ба занӣ гирам. Медонӣ, Идрис, духтарони солиҳа бисёранд, аммо духтарони солиҳа моли ҷавонони солеҳ, на моли ту. Як бор фикр кун, то имрӯз чанд духтарро бероҳа кардӣ, боз имрӯз духтари солиҳа мекобӣ. Аз худат шарм дор. Духтарон аз модар фоҳиша таваллуд намешаванд. Ба ҳамаш худи мо, мардҳо, гунаҳкорем. Бародарам, фикри ояндаатро бикун.